салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали марҳамат. Якта лайк зентон подписаться фаромӯш накунтон. А шумо ҳичи намбаравад. Ами якта лайкам зекрам бурад халос бародаро. Ин барои пешрави канал. бародаро ҳами акоманда боғи мефурӯхтагӣ ҳосилашам фурӯшан ҳами солаша. Дар чилгазӣ бародаро. Ана сӯртош, абрикос, шишахурмои сони тоҷибоӣ. Ман ҳозир ба чишмотон дидостам ду қатор то болоя. То болоя. Ҳамин 100 бех, 120 бех бо як қатор дига улаван дига қатора як қатор дига ҳай. 100 бех, 120 бех мияку ман нашумода ҳамоқа мебурад. Дарахтош дарахтои калон. 20 сола, 25 сола. Абрикосшан нағз караги. Шишахурмоишан караги бародаро. Тоҷибои фтагиошан ваҳошам ҳосилаш нағз. нархаш 30,000 сомон савдо мешад бо албатта. нархаш 30,000 сомон сим бо савдо мешад иншоаллоҳ. маводот ки харидор бошад якна номери ман мебурад. Ай худам телефон мекунтам, авра нишон додам, маъқул шад қити ман савдо мекунтам. мефурӯшем ҳосилаш нағз бародаро. хай якта нута холашавӣ, лекин ҳосилаш нағз. агар дидостон боштон тепа ҳосилаш нағз. ин дарахтои калон бародаро. дарахтое ки мисол 28-38 қишад хел дарахчаҳош мисол камтар мекунад. хай плюс минус нағз. ҳосилхаро бошанд албатта телефон кунда фақат ҳосилаша ин солона ҳамин сола ҳосилаша мефурӯшанд тамом. харидори аниқ бошед албатта телефон кунтон. овра нишон медиҳам мегиртам бародаро. худо хоҳад баҳрам ёбитон. марҳамат бенитон. сӯртиши аввардига мегӯям абрикос, шишахурмоӣ, сони тоҷибоӣ, се хел мешай. сӯрти зардулушай. ин қаторе ки ман нишон додам нисфаш пуррат абрикос, нисфаш болош шишахурмоӣ. улавани бо як қатор дига ҳай. дароз ва тоҷибоӣ мию келчаи зе. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур бародаро. ҳамин илтимос фақат харидоро телефон кунанд нақташ. ин тарафа ё болонда беркатои 16 гуфтаги пешина он тарафонда бародаро ки чилгизӣ бошад. беркатои 16 болонда. обаш бемало ҷои хирманашам ай. язи кабутишандаку сиёмку ба ғора ғалтиданаш қиин. агар мисол онда ба чишмотон метон беҳад хурсанд мешудам. онда ба чишми худотон метон беҳад хурсанд мешудам. зугар кардаги ҳоли бо ранг дорад вафше. раҳмат барои дастгирӣ. якта лайка фаромӯш накунед бародарҷонов. раҳмат. худо нигаҳбонатон бошад. эҳтиёт кунтон.